ассалому алайкум бинандагони азиз, барномаи навбатии гавҳари ноёб боз меҳмони хонадони ҳар яки шумост. беморӣ одатан инсонро нороҳат мекунад ва ӯро ҳатто камқувват ҳам мекунад. зуком одатан ин бемориро шамолкашии оддӣ ҳисобида ба он чандон аҳамияти ҷиддӣ наметиҳанд, вале дар асл бемории зуком касалии сироити вирусӣ буда, дар сурати бепарвоӣ зоҳир намудан ва сари вақт аз паси табобат нашудан метавонад чандин бемориҳои дигарро ба вуҷуд орад. чуноне ки пай бурдед бинандагони азиз, имрӯз мо дар барнома дар мавзӯи бемории зуком суҳбат хоҳем кард. меҳмони барномаи мо директори маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим дар шаҳри Панҷакент Никрос Хайдаров мебошанд. духтур, шуморо ба барнома бори дигар хушомадед мегӯем ва мегуфтед ки аслан бемории зуком чӣ гуна беморист ва барангезандаи он чӣ шуда метавонад? саломат бошед. сараввал саломи худро ба ҳамдиёрони азиз мерасонам ва орзу мекунам ки ҳар якашон барои саҳм гузоштан ба хотири сеҳатии худ кӯшиш кунанд ва чораҳои зарурие ки барои сеҳатии ҳар шахс зарур аст биандешанд нисбати худ. хоб нисбати бемории зуком, барангезандаи ин беморӣ вируси грипп мебошад ки ин зиёда аз 60 намуд дорад. якумин маротиба соли 1901 вируси гриппи ки аз птичий грипп мегӯянд, аз парранда пайдо шуда буд, дар Италия ба қайд гирифтанд. баъдтар соли 1931 вируси хук, свиной грипп мегӯям, ки онро ба қайд гирифтанд ва оҳиста оҳиста дар натиҷаи тадқиқотҳои илмӣ маълум гашт ки соли 1933 ҳамин гриппе ки аз хук ва паррандаҳо мавҷуданд метавонад ки намуде ки ба инсон ҳам сироят кунад, яъне буда бошад ва барангезандаи ин беморӣ ҳамин вируси грипп мебошад. бемории ин худ бемории сироятӣ аст. бемории сироятӣ яъне чи аст? беморие ки метавонад аз нафари ки дорои барангезандаи беморӣ мебошад ба нафари солим интиқол ёбад тавассути роҳҳои қатрагию ҳавовӣ асосан, яъне тавассути атса кардан, дар фосилаи наздик суҳбат кардан ва ҳамин гуна воситаҳо қатъӣ, яъне воситаҳое ки барои ҷомеаи мо имрӯз зиёдтар салом кардан, аз наздик бухӯрӣ кардан, ҳолпурсӣ кардан, ин ҳамин воситаҳое ки бисёр мусоидаткунанда аст барои гузариши ҳамин вируси грипп. одатан бемории зуком бо баланд шудани ҳарорати бадан аз худ дарак медиҳад. боз кадом нишонаҳои зукомро шумо қайд карда метавонед? саломат бошед. бемории зуком ё гриппе ки ҳозир мо гуфта истодем, ин якчанд нишонаҳои умумӣ дорад ки яке аз нишонаҳои асосие ки хеле қайд карда гузаштед, баландшавии ҳарорати бадан то 38 39 ҳатто дараҷа метавонад ки баланд шавад ва аломатҳои беҳолии умумӣ, дард дар пайвандаку мушакҳо, сулфа, атса, дарди гулӯ, обравӣ аз бинӣ, инҳо аломатҳое мебошанд ки аломатҳои аввалиндараҷаи ҳамин бемории зуком мебошад. ҳатто дар баъзе ҳолатҳо мегӯянд ки имкон дорад ки ба нишонаҳои қайкунӣ ва дарунравӣ низ аз худ диҳад ҳамин беморӣ, ки ин рости дар бисёр ҳолатҳои кам ба назар мерасад. дар вақти беморӣ аксари мардум ба назди духтурон муроҷиат намекунанд, онҳо дар хона худ табобат мекунанд. оё худмуолиҷа ягон хавф надорад? хоб аксаран ҳамин хатогиҳое ки дар ҷомеаи мо аз тарафи худи мо сар мезанад, ҳамин бемаслиҳати мутахассисони зарурӣ баъзе корҳое ба анҷом расонидан мебошад, ки ин албатта дидаву дониста зарар расонидан ба саломатии худ ва атрофиён мебошад. чунки мо чӣ хеле ки гуфта гузаштем, зиёда аз 60 намуди штампи ҳамин вируси грипп мавҷуд аст ки яъне инҳо ҳар якташ метавонад ки вобаста ба худаш аломатҳои ба худ хос дошта бошад
ва дар ҳолати ба худмуолиҷа машғул шудан хуб на ҳама вақт мешавад ки инсон муваффақ гардад ба худмуолиҷа. дар ҳолатҳое ки яъне муваффақ намешавем рӯз то рӯз организма ба ҳолати бадшавӣ оварда мерасонем, ин оқибатҳои бисёр нохуб дорад. оқибатҳои аз ҳама вазбини ин ки масалан бисёр ташвишовар аст, ҳамон илтиҳоби шадиди шуш мебошад ки аллакай узви марказии ҳамин системаи нафас осеби ҷиддӣ мебардорад ва ки ҳангоме ки дар як системаи узв норасоӣ мешавад, дар дигар системаи узвҳо низ норасогии кори дигар системаи узвҳо мушоҳида гардад. коршиносони соҳаи тиб мегӯянд ки ба бемории зуком новобаста аз сину сол ҳама гирифтор шуданаш мумкин аст. аз шахси бемор тавассути сулфою адса зуд ба атрофиён паҳн мешавад. шахси сироятшуда барои аҳли хонавода ва ҳамкорон низ паҳнкунии беморист. зимни сироятёбӣ пеш аз ҳама узвҳои нафаскашӣ осеб мебинад. вируси беморӣ ба трахееву бронхҳо ворид шуда бо мурори вақт ба системаи асаб, дилӯракҳо ва ғайраҳо таъсири манфӣ мерасонад. духтур мегуфтед ки чӣ бояд кард то ки инсон ба бемории зуком гирифтор нашавад? аввалин корҳое ки мо метавонем нисбати ҳимояи худ ҳангоми мушоҳида кардани шахси бемор дар атрофи худ кунем, ин риоя кардани ҳамон масофа бо шахси бемор, истифодаи ниқобҳо, бо собуни дастшӯӣ дастона ҳама вақт шустан, пеш аз хӯрок, баъд аз хӯрок, ман ҳар вақте ки ба хона медароем ва дар умум риояи ҳамон талаботҳои беҳдоштие ки барои ҳар як шахс ин заруру муҳим мебошад, ки ин на танҳо барои пешгирии бемории ҳамин зуком, чӣ хеле ки таҷрибаҳо нишон доданд, замоне ки ҳамин бемории коронавирус ё COVID-19 дар ҷумҳурии мо ба қайд гирифтанду расман эълон шуд, бубинед мардум чӣ қадар эҳтиёткор буданд ки дар ҳамон аввал мавсими аввал ба қайд гирифтани ҳамин бемории COVID-19 дар ҳудуди деҳоти шаҳри Панҷакет бисёр кам буд. ва вақте ки мардум аллакай нисбати ин беаҳамиятӣ карданд, хуб дигар таваҷҷӯҳ намекарданд, ҳамон фосилаҳои иҷтимоӣ, қоидаҳои гигиение ки риоя намекарданд, як муддате шуд ки ҳамин ба қайд гирифтани ҳамин беморӣ дар байни аҳолӣ хеле зиёд шуд. ки бояд ба мардуми мо ҳамин чиз дарс бошад ки яъне ҳамон талаботе ки нисбати пешгирии ҳар як беморӣ ҳаст, ба хотири ҷамъият не, ба хотири худатон, ба хотири оилаи худатон, ба хотири фарзандои худатон бояд одатан мегӯянд ки бемор бояд бештар витамини С-ро бештар истеъмол кунанд. оё ин рост аст? бале, витамини С дар тиб ё аскорбиновая кислота мегӯянд ки ин барои хуб мустаҳкам нигаҳ доштани иммунитет бисёр нақши бориз дорад ва ин витамин зиёдтар дар таркиби маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ ки мо аз ҷумлаи пиёз, болгар, хуб гашнич, укроп, ҳамин чизо ки истифода ҳаст, яъне дар ҳамон хоҷагии қишлоқи ҳар яке мо бояд аз ин чиз огоҳ бошем, мавҷуд аст дар таркиби ҳамин маҳсулотҳо зиёд аст. ва бинобар ин вақте ки оид ба ғизои солим тавсияҳо пешниҳод мекунанд, албатта тавсияҳои аввалиндараҷа ҳамин маҳсулотҳои хоҷагии қишлоқ мешавад ки инҳо на танҳо аз витамини С, балки аз тамоми витамин ва микроэлементҳое ки барои инсон зарур аст бой мебошад. истифодаи доимии ин витаминҳо, ҳамин маҳсулотҳои хуб ғизоие ки дар хоҷагии қишлоқ истеҳсол мешаванд, маҳсулотҳои ғизоии табиӣ зиёд аст ва ин метавонад ки барои устувор нигаҳ доштани иммунитет саҳми бориз дошта бошад. боз мегӯянд ки масалан бештар бояд ки об нӯшанд. об нӯшидан чӣ маъно дорад? бибинед, организми одам тақрибан зиёда аз 70% вазни бадани одамро моеъ ташкил медиҳад. дар таркиби яъне ҳама узви инсон моеъҳо зиёданд ва доду гирифт ё мубодилаҳое ки дар организм мешавад ба воситаи ҳамин моеъҳо мешавад, ба воситаи об. хуб чӣ қадар мо зиёдтар нӯшокӣ истифода мекунем, менӯшем, истеъмол мекунем,
бубинед тавассути пешоб, тавассути арақ мо метавонем ки анамун маводҳои нолозима аз бадан берун кунем. ба забони дигар гӯем интоксикатсия ё протсесси заҳролушавие ки дар организм рафта истодааст метавонад ба воситаи зиёд нӯшидан ки дар натиҷаи зиёд нӯшидан мубодилаи оби организм зиёд мешавад анамун протсесси заҳролушавӣ паст карда шавад ки ин барои аз ҳолатҳои беҳолии умумӣ баровардани ҳар як шахс ё худ бемор зиёд кӯмак мекунад. дар байни мардум одате ҳаст ки бемории зукомро бо лимӯчой, сирпиёз, тундӣ ва асалчой низ табобат мекунанд. Ин хуб аст? яке аз моддаҳое ки дар таркибаш витамини С зиёд дорад, чихеле ки дар боло гуфта гузаштем, анамин лимон мебошад. Лимон, истифодаи лимон воқеан бахусус лимончой ки инам моеъ ҳаст. Инам агар аз дигар тараф нигоҳ кунем анамон истифодаи нӯшокии зиёд гуфтем ба ҳамон дохил мешавад ва ҳам витамин С ва ҳам нӯшокии зиёд ки барои анамон процесси хоб заҳролушавӣ паст кардан бисёр муҳим аст. Сирпиёзам аз ҷумлаи анамон маҳсулотое мебошад ки дар таркибаш витамини С бениҳоят зиёд аст. хоб тундӣ ва асалчой инам дуруст аст. Акнун мо наметавонем ки дар баъзе ҳолатҳо пурра такя ба ҳамин чизо кунем, чунки баъзан мешавад ки мо аз ҳамон ҳолате ки метавонем ба воситаи асалчой ё лимончой организма кӯмак кунем мегузариму баъд ба ҳамин чизо рӯ мебарем ки ин аллакай ё манфиаташ кам мешавад ё дер ба мо кӯмак мекунад. барои ҳамин дар марҳилаҳои аввал, дар процессҳои аввале ки мо нишонаҳои бемория дар худ эҳсос мекунем, агар аз ин чизо истифода кунем шояд ки ба манфиат бошад. лекин масалан аз ҳад зиёд истеъмол кардани лимончой ҳам фишорро паст мекунад. Инам вобаста ба ҳамон ҳолати организме ки ҳаст ба ҳамон нигоҳ карда истифода кардан дар кор. Ҳама чиз ба андоза, ҳатто ҳамон истифодаи витамини С ҳам акнун ҳамин маҳсулотҳо витамини С дорад гуфта мо набояд ки ратсион ба пурра ҳамона дохил кунем ба меъёр ба андозае ки яъне чӣ қадар зарур аст аз ҳамон зиёд набошад. чӣ қадар шумо тавсия медиҳед ки лимончой як чой ним организма мегӯям ҳар як организми инфиродия ки вай вобаста ба ҳамон хусусияту сохтори худаш метавонад ки талаботашам фарқкунанда бошад. Тақрибан мо мегӯем ки дар як рӯз аз истифода кардани як чойник лимончой барои организме ки хоб тақрибан 70-75 кило вазн дорад мувофиқи меъёр бошад. ташаккури зиёд духтур мегуфтед ки бемории зукомро аз шамолхӯрӣ чӣ тавр бояд фарқ кард? бемории зуком чихеле гуфтем дар аввал барангезандааш вирус аст ва намин вируси грип роҳҳои болои нафаса зиёдтар осеб мебинад. вақте ки роҳҳои болои нафас осеб мебинанд аломатҳои анамон ба беморӣ гирифтор шудан асосан чихеле ки гуфта гузаштем дар ҳамон роҳҳои бемории болои нафас мушоҳида карда мешавад ба монанди обравӣ аз бини сурхшавии чашмон дарди гулӯ ки ино ҳамаш ба роҳҳои болои нафас алоқаманд аст. Шамолхӯрӣ ин метавонад ки дар забони тиб ва асбалитини процесс мегӯянд ки на танҳо дар роҳҳои нафас ин метавонад дар ҳама узви одам бошад. гӯш, гулӯ, бини, гурда умуман дар ҳама узв метавонад ки қариб анабин процесси шамолхӯрӣ мушоҳида шавад. агар шамолхӯрии роҳҳои нафас гӯем бо грип чӣ фарқ дорад? аломатҳои умумие ки дар ҳар душ ҳаст қариб ки фарқкунанда нест. қариб ки ҳамаш якхел аломатҳои умуман беҳолии умумӣ дорад, анамон ҳарорат дорад. агар ҳангоми муоина вақте ки ба духтур муроҷиат мекунад ҳангоми муоина аллакай он вақт ин чиза дар забони тиб диагностика мегӯям ё ташхиси тафриқавӣ ҳамон вақт аллакай муайян кардан метавонад. ина албатта ҳамон табиъе ки нафара муоина мекунад. яъне барои муайян ва муолиҷа кардани ҳамин ва ҳамон беморӣ беҳтараш ки ба духтур муроҷиат карданд. ба духтури оилавӣ муроҷиат кунанд, чун нигоҳ кунед шабакаҳои муассисаи кӯмаки аввалии тиббии сентарии шаҳри Панҷакан пайваста дар хизмати мардум ҳастанд. хоҳ шаб хоҳ рӯз духтурони оилавӣ ки маҳаллаҳо доранд пайваста дар хизмати мардум ҳастанд ва роҳбари шабакаи муассисаҳои катсам низ кӯшиши худашонро ба харҷ дода истоданд ки ҳамин хизматрасоние ки ҳозир ҳаст боз ҳам дар сатҳи хубтару беҳтар баромонда шавад. Хуб албатта камбудиҳо ҳаст ки ин камбудиҳо
умед дорем ки камбудии ислоҳшаванда чун нисбати солҳои пеш кам шуда истодааст ва умед ҳаст ки дар оянда низ камтар шуда оҳиста оҳиста бартараф шавад. ташаккури зиёд духтур. Коршиносони соҳаи тиб тавсия медиҳанд ки хонаи дар он бемор хобидаро бо латтаи намнок тез бояд пок кард. Агар дар дастархони бемор меваю сабзавоти тару тоза мисли сирпиёз, маҳсулоти ширӣ, киви, лимӯ, афлесун ва асал бошад, бемор он гоҳ зудтар шифо меёбад. шӯрбои гӯшти мурғ, моҳӣ, мастобаи райҳондор ва сиркабудидор низ фоида дошта шифоёбии беморро метезонад. ҳангоми зуком истеъмоли қаҳва тавсия дода намешавад. ҳамчунин оботоб додани бадан дар пешгирии бемориҳо нақши муҳим мебозад. барои мисол сайру гашт дар ҳавои тоза, хоби ба роҳати 8 соата ва истироҳати бо меъёр эҳтимоли гирифторшавӣ ба бемориҳоро кам менамояд. табибон таъкид мекунанд ки зуком бемории вирусӣ буда роҳҳои беҳтарини мубориза бо онро танҳо духторон медонанд, яъне бояд танҳо ба назди духтур муроҷиат кардан лозим аст. мегуфтед ки дар натиҷаи беаҳамиятӣ бемории зуком ба чӣ оварда мерасонад? дар натиҷаи беаҳамиятӣ ва табобати нодуруст бемории зуком ҳатто метавонад ки ба марг оварда расонад. чунки хеле ки гуфта гузаштем, аломатҳои аввалиндараҷае ки бемории зуком ба мо медиҳад ҳамон аломатҳои заҳролӯшавӣ ё протсессҳои шамохӯрие ки дар роҳҳои болои нафас мегузаранд. вақте ки мо ба ин чиз беаҳамиятӣ мекунему, ҳамон лопардоҳои болои нафас ки қобилияти кории худаша вайрон мекунад, оҳиста оҳиста ба худи бронхҳо ва алвеолҳо рафта мерасад. дар натиҷае ки онҳо осеб мебинад, яъне аллакай норасогии ҳаво дар организм эҳсос карда мешавад. вақте ки норасогии оксиген ки дар организм эҳсос карда мешавад, ин дар тамоми системаи узвҳо норасогӣ ё вайроншавии кор мушоҳида мешавад. ташаккури зиёд духтур. мегуфтед ки чӣ бояд кард то ки инсон ба бемории зуком гирифтор нашавад? саломат бошед. аз ҳамаи ҳамшаҳриёни азиз, ҳамдиёрони азиз эҳтиромона хоҳиш мекунем ба хотири худашон, ба хотири ҷомеа, ба хотири солимии ҳамин миллатамо, ба хотири ҳамин давлатамо ки имрӯз дар як шароити бисёр ором, дар як шароити бисёр осуда зиндагии хубу хуш ба сар бурда истоданд, эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба хотири саломатии худашон ҳангоми эҳсос кардани ҳамин як нафаре ки беморӣ дорад, ҳангоми эҳсос кардане ки як рафиқашон, як ҳамхонашон, як умуман як ҳамкорашон ки ягон хел аломатҳои бемориҳои сироятӣ дорад, чораҳои зарури, чораҳои аввалиндараҷа, эҳтиёт кардани худашон аввалан ва баъдан равона кардани ҳамон нафаре ки дар ӯ аломатҳои беморӣ мушоҳида мешавад ба духтури муолиҷакунанда равона кардан ки ин яке аз саҳми бузургашон барои пешгирӣ кардани на танҳо бемории зуком, тамоми бемориҳое ки дар ҷомеаи мо мебошад ҳаст. ва аз ҳамдиёрон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки нисбати ҳамин масъалаҳое ки шояд ба назар ночиз тобад беаҳамият набошанд. ташаккури зиёд барои чунин маълумот ва маслиҳатҳои муфид. ҳамзамон барои иштирок дар барнома барои шумо изҳори сипос мекунем. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии Гавҳари Ноёб ба поён мерасад. саломатии аҳли оилаи шумо орзуи ҳамешагии мост. хайр, то барномаи навбатӣ танисияту хонабод бошед.